убедиться, что данные там зашиблись все. Идут. Так, наверное, такого не будет, потому что здесь ключ другой. Давайте я выберу тогда свой пресет, потому что каждый пресет. Салом, дӯстони гиромӣ. Овоз ҳаст, овоз? Алё, дӯстон, агар овоз бошад, хабар кунед. Ва алайкум салом, 12000. Бале, ҳаст овозтон, овоз ҳаст, беҳтарин. Овоз ҳаст, аммо экран нест. Ҳеҷ ба як программаи муносиб насибмон нашуда. Салом, акаҷон, соз шудан эфиртон? Не, рости, то ҳозир ягон барнома наёфтем. Ин як барномаи Ютуб як кас тавсия кард, ки аз Ютуб худаш мешавад. Охир аз Ютуб мешавад, лекин даруни компютера нишон наметиҳад. Ин барои берун аст, яъне барои берун, яъне барои одаме, ки мешинанд, мисли гап, чақчақ мекунанд, аммо барои дарс намераванд. Ягон роҳшо наёфтем, ки даруни компютера нишон диҳам. Ин фақат экран чиро нишон медиҳад? Вебкам, яъне вебкам, яъне беруни компютера. Хоб, салом, устод, ҳамватанон. Ва алайкум салом, хуш омадед ҳама каса. Ростӣ, ягон барномае наёфтем, ки дарсмонро оғоз кунем. Ширин Иброҳимова аз Тоҷикистон дарс дода истодаед? Не, не, дар муҳоҷирати меҳнатием. Дарсҳои англисия 3-4 рӯз чи дарс надад. Ана, ягон барномаи муносиб наёфтастем, ки дарсҳоро шурӯъ кунем, дарсҳои англисии туркӣ. Бояд даруни компютера нишон диҳад, даруни компютер нишон намедиҳад. Ягон кас маълумот дора, ҳамин вебками даруни Ютуба, ки даруни компютера чӣ хел нишон медиҳад? Яъне ки барои мо экрани компютер лозим аст, экрани компютер. Яъне беруни компютер лозим нест. Аз китоби чи? Аз китоби New Grammar Time 2. Яъне New Grammar Time 1 тамом кардем, New Grammar Time 2. New Grammar Time 2. Хоб, аз забони туркӣ боша, аз китоби Истанбул Yabancılar için Türkçe ders kitabı A1. Хоб, настройкаҳоши қанияк ҳестам, ягон ҷо нест, ки тарафи экрана нишон бидиҳад. Дарсҳо ҳар рӯз буданд, то ҳам як 4 рӯз пеша ҳар рӯз буданд, ҳар рӯз соатҳои 8, 9. Аммо чӣ хеле ки дидестем, дигар барномаи муносиб наёфтест. Намедонам, мушкил дар телефони мо бошад, мушкил дар канал бошад, чӣ мушкил аст, ҳеҷ сарфаҳмша нарафтем. Ростӣ, баъзеҳо гуфтанд, мушкила дар интернета. Рафтем, интернети нав гирифтем, 20 гигабайт, 20 гигабайт аз рӯи суръати 4,5, 3G ш мегӯянд, GG ш мегӯям, хеле 3G, 4,5, яъне сифати хуб аст. Ва омадем, боз нашуд, ҳамон барномаи Мобизен нашуд. Боз баъзе гуфтанд, айби телефона. Хуб, телефона ба телефони ҳамсарам эфир кардем, нашуд. Саҳар ба телефони ҳамсарам кардам, нашуд. Мушкил намедонам, дар канал боша ё ки дар имейл аст, телефон аст. Агар телефонда мешид, бояд ба телефони ҳамсарам мешид. Семья ТЖ в России. Салому алайкум, муаллим. Ва алайкум салом, хуш омадем. Хеле ки дидестем, ягон барнома наёфтестем, ки хоб. Ҳазорон дуруд, ҳазорон салом зимо бар Муҳаммад алайҳиссалом. Салому алайкум, дӯстон, созен, хубен, чӣ ҳол дорен? Шукри Худо, соз, тинҷ. Ва алайкум салом, хуш омаден, апаи Марьям Абдуманонова. Лекси акаҷон, хай, эфири чахчах, гапу чах кунед, то 1000 шуда натонад ранги дигарро, дигар одамо. Баъде 1000 шудед, дарса беш пеш мебарем. Мо зиқ шудем бедарс. Манам худам дарсом бедарс наметавонам, бояд дарсҳоро сар кунем. Нашидестай дарси арабӣ. Салому алайкум. Ва алайкум салом, хуш омадед. Дарси арабӣ эми хеле нашидеста, ягон программа қатъи дарс карда натонистем. Яъне бозам такрор мешавад. Баъзеҳо гуфтанд, телефонай, телефон алиш кардем, нашуд. Баъзе гуфтанд, интернета, интернети хуб овардем, нашуд. Канала мегем, айби канал боша, баъзеҳо мегӯянд, не, айби канал неста, канал айб надорад. Айби чӣ боша, намедонам. Марьям Абдунова, муаллим, хоҳар бигӯед. Хоб, иншоалло, хоҳар мегӯем. Аҷиз, яъне агар дар забони тоҷикӣ одат шуда, ки ҳамара, яъне, апа мегӯем аз рӯи эҳтиром, аз ҳамон ҷиҳат. Овозтон хушрӯ омадест. Вале ҳозир аз компютер эфир кардистем, аз компютер, аз дуруни Ютуб худаш, аз канали ҳамин Дунёи забонҳо худаш, яъне аз телефон нестай. Хеле хубай, фақат мушкилаи да чи аст? Экран, экрани компютерро нишон наметиҳад. Яъне барои мо китоб дар кор, яъне дохили компютер дар кор, беруни компютер дар кор нест ку. Яъне ҳозир бигем, ки моро нишон медиҳад. Агар ҳозир як коғаз омодагим, берунаш моро нишон медиҳад. Агар мо ягон доска, агар аи пара боша, хай мешавад, ки ихе гиронш кунем, ихе дарс мешавад. Не ки барои мо китоб дар кор, китоб. Хоб, чӣ бошад дарси? Касе мехоҳад, ки дарси арабиро биомӯзад, марҳамат, содда карда мефаҳмонем, ки иншоалло мефаҳманд. Админ Кулуштин аввал. Ина, дӯстони гиромӣ, касе забони арабӣ мехоҳад, марҳамат, дарси арабӣ будааст дар канали Дарси арабӣ. Аммо ключ дода намешавад, дӯсти гиромӣ. Эфири санҷишӣ гирон кардем. Эфирмон шудестай, аммо дохили компютер нишон надестай. Семия ТЖ фаҳм, муаллим, бале, ма блогер ТЖ. Чорум рай, салом. Ва алайкум салом, хуш омадед. Ма блогер ТЖ, ташаккур барои лайк. Ма блогер ТЖ нашид, муаллим. Не нашидестай, рости. Ма блогер ТЖ экран наметавонам. Бале, бале. Куҷо вай дарси арабӣ, ман меравам. Дарси арабӣ эълон кунед. Метавонем ки эълон кунем. Ана дарси ҳаррӯза дошта бошем, ҳаррӯза видео дошта бошем, видео, эфир дошта бошем, эфир, чӣ хеле ки ба кадом шакле ки пешкаш мекунем, эълон кунем. Муаллим, як маслиҳат мекунем. Бифармоед, апай. Ма блогер ТЖ, бифармоед. Ма блогер ТЖ, ва алайкум салом, лекси, салом, апай, ТЖ, сӯзи хубин. Бифармоед, дарс нестай, метавонед чахчах кунед. Аммо намедонем эфирро чӣ хел сохранить мекунӣ, чӣ кор мекунӣ. Аз даруни канал худшай, ай ба через компютер даромадагием. Намедонам ахири чӣ мешавад. Ҳамчун як санҷишӣ гиромош кардем ира. Хоб. Мафтуна ТВ, салом, панҷум лайк. Ва алайкум салом, хуш омадед, Мафтуна бону. Чӣ ҳол доред? Хубен, тинҷен? Дарси арабӣ канали ман даромада як видеом ҳаст, гӯш кунед. Ман шогирдҳои куҷо шуд? Ман шогирдҳои шумо ҳам дахл дорам. Як видео пешгуфтор аст, мемонем аввал видеоро дар канали мо. Фаҳмо. Мафтуна ТВ, созем, хубен. Шукри Худо, соз, тинҷ. Шумо созем, тинҷен? Ман блогер ТЖ мегӯм. Ҳама каса шуморо дар сообщество монем, илтимос мекунем шон дар эфирҳои ҳама мерем, ссылкаи шуморо мепартоем. Чӣ гуфтем, муаллим? Беҳтарин пешниҳод. Ман амрӯз дар чизи шумо даромадам, гуфтам то ҳозира ягон кас хоҳиш накарда будам, агар хоҳиш мекунем ки мақсад дастгирӣ кунем, барои монетизатсия не, барои пулкоркунӣ не, барои ҳамин эфирм гирён шава, ҳамин қадр дастгирӣ кунем, тамом. Ки ҳамин эфири ман гирён шава, ки аз ҳамин барнома фуровардана безор шудам, бовар кунед. Ки баъзеҳо дастгирӣ карданд, то 31 будем, рафтем то 35 расиданд, аммо як соат баъд аз эфиртон боз ҳамон 31 шудем. Яъне хеле гӯшам мешавам, мешавишон, дигар намешаванд, рости мебироянд, мераванд. Ба ҳамон хотир рости хеле хаста шудем, ин бишавам, мешавам. Ягон кас агар воқеан барои дарс агар дастгирӣ карданӣ бошад, ки ҳамин чизи мо гирён шавад, эфиркунаки мо гирён шавад, тамом. Дигар дарс дам нагирам, мо розием. Дигар тамошоам накунам, мо розием. Ҳамин эфир мо гирён шавад, ки ҳамин эфир карда битонем через эфири Ютуб худаш. Хоб, беҳтарин пешниҳод аст, аммо намедонам мешавад, намешавад. Дастгирӣ мекунанд, намекунанд мардум. Семия ТЖ, ва алайкум салом, лекси, бародарҷон, Мафтуна. Иҷа ичи дарс боша, иҷи дарс нашидесте, мутаассифона, Марьям. Муаллим, сохранить бигӯем, худаш сохранить мешавад. Сохранить бигӯем. Шукр, раҳмат, соз бошед, хуш бошед. Мафтуна бонасем. Ма блогер ТЖ иҷа вуҷ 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 вуҷ, Мафтуна ҷон. Хоб. Ма блогер ТЖ иҷа вуҷ вуҷ, дарси арабӣ ключ тиен аввал, илтимос. Бародари азиз, ключ дода намешавад. Ама яъне ҳамчун мардонавор эълон кардем, ки дарси арабӣ аст, марҳамат, ба канали дарси арабӣ биравем. Агарчанде ки мо худмонам дарси арабӣ дорем дар канал, нагуфтем ки мо ҳам дорем, мо гуфтем ки марҳамат, касе мехоҳад ба забони арабӣ омӯхтан, ба канали дарси арабӣ раванд. Яъне ҳамин мо мардӣ карда метавонем, ки мо шуморо реклама мекунем, эълон мекунем. Агар дар эфиромон дар оянда бошем, метавонем каналтон бидорем, дар прямой эфир Мардума нишон бидем, ки ин бародар дарси арабӣ дорад, аммо ключ дода наметавонем. Дӯсти гиромӣ, худмо дар як проблема қарор дорем, ки эфир карда нашидестем. Намедонем, айби канала ё ки айби телефона, айби интернета, ҳичи сарфароша нарафтестем. Лекси апаи Шаҳлора нагуфтед, ҳамон медонад. Апаи Шаҳло хизмати калон кардеста, ҳам реклама дора, ҳам дар сообщество мондеста, ҳам баъзе барномаҳоро чӣ мегӯянд, равон кардеста, ки ира бисанҷеш, иша бисанҷеш. Санҷидестем, ҳеҷ туғрӣ нагирифтеста. Апаи Шаҳло дастгирии калон кардестиянд. Мафтуна Темама, салом, сози хубе. Мафтуна Марьям, салом, сози хуби. Ма ҳам ҳамира мегӯм, маълим. Бале, бале, мешавад. Соз, Мафтунаҷон, соз, хубе. Семи шумо хубем, созем, бародар. Мафтуна, шугр, соз гаштем. Мафтуна, имрӯз дарс намешавад, ура! Дарс нашавад, хурсандӣ мекунем. Мафтуна бону, хайр, аҷайс тамоман намекунем дарс. Агар ба дарс нашидан хурсанд шудем, дига дарс намекунем. Лексия апай, шукри хасо, маълим. Ма блогер, ма ҳам ҳамонро мегӯм, маълим. Охир ма дастгирӣ мекунам ба дигари аккаунтом, марам шуморо мепартом, аммо ба як кас намешавам. Бале, ҳам чанд нафаре ҳастанд, дар дарс меоянд. Агар ҳамво, мисол гап, як дастгирӣ кунанд, ки дар эфирошон ссылкаҳои моро монанд, ин хеле тезтар, мисол гап, эфири мо шояд кушода шавад. Аммо оли 200 чанд нафар дига монда, шояд ки як 3-4 моҳ мекашад. Хоб, мафтуна, шӯхӣ. Бале, бале, мефаҳмем. Дарси арабӣ, арабиро кӣ мехоҳад омӯзед дар муддати кӯтоҳ? Оилаи тоҷик дар Москва, ассалому алайкум. Ва алайкум салом, хуш омадед, оилаи тоҷик дар Москва. Дӯстони гиромӣ, дирӯзу имрӯзу фардо навбати оилаи тоҷик дар Москва аст, ки плейлистошро тамошо мекунем ва ман ҳам плейлистошонро тамошо дорам. Яъне афсӯс, ки ҳозир камера гирон нест, ки нишоншон бидам. Ҳозир ина дар видеои чандум рафтеста, ҳозир мегӯм. Плейлистонро нигоҳ кунед, ки оилаи тоҷик дар Москва рақами 35-ум дар рафтеста. Номи видео «Суҳбат бо дӯстон». Албатта, инҷа эфирҳо ҳастаи 2 соатию 3 соатӣ, 3 соата аст, нест, ки хулоса як соат, 2 соат, баъзеш болоанд. Хулоса, ҳам дар ин плейлистон ҳам эфирҳо ҳам видеоҳо. Ҳозир дар видеои 35-ум, «Суҳбат бо дӯстон» номи видео, яъне тамошо дорем. Хоб, панҷум лайк, ташаккур. Марьям, хоҳар Марьям, алайкум салом. Вақтона соз, раҳмат. Худу сози хуби, чӣ ҳол дорӣ? Тавозуни ҳақиқат, шашум лайк. Салом алайкум, бародар админ. Ва алайкум салом, ташаккури зиёд барои лайктон, барои омадантон. Блог Дилия Таҷиев ва вақтат хуш шид, муаллим, дарс нест, гуфт Мафтуна. Вақтат хуш шид, муаллим, дарс нест, гуфт Мафтуна. Блог Дилия Таҷиев, ҳама каса хубе, иншоалло. Мафтуна Марьям, шукр, соз гаштем. Дастатон, марам дастгирӣ мекунам, муаллим, шуморо. Саломат бошед, ташаккури зиёд барои дастгириятон. Мафтуна ТВ, Дилия, блог Дилия, ҳама каса хубен, иншоалло, шукр, хубем. Марьям, сози хуби. Ман блогер, чӣ ҳол дорӣ, духтарчат созай? Дарси арабӣ эфир не, видео қатъи тайёр ҳаст. Фаҳмо. Мафтуна Дилия, сози хуби. Блог Дилия, чӣ ба лайк кам? Лекси, фаҳмо, агарҷон. Дарси арабӣ кӣ дар ҳамин ҷо канали моро дастгирӣ мекунад? Хоб, канали шумо дарси арабӣ буда, аз ман бинемш як бор. Дарси арабӣ як видео дорем, на? Дарси арабӣ, пешгуфтор, се қоидаи муҳим қабл аз омӯхтани забон. Ҳамин аст каналтон. Се обуначӣ доред. Хоб, агар ин бошад, эълон кардем, ки дӯстон дароянд канали дарси арабӣ. Се обуначӣ доранд, як видео доранд, яъне тез меёбешон аз рӯи ҳамин сифатҳо. Блогер Теҷи, Марьям, сози хуби, ҷони клуб донсе. Good day, teacher. Good day. Клуб 003. Хоб, Мафтуна ТВ: не, устоз, бикунем дарс, шӯхӣ кардам, ёди гузашта кардам. Бале, мефаҳмем, шӯхӣ кардем. Блог Дилия ТЖ босозем, Мафтунаҷон. Марьям: Мафтуна даври кӯдакиша ба ёд овард, дарс нест гуфта хурсандӣ дорад. Оилаи тоҷик дар Москва: раҳмат, устоз, миннатдор, саломат бошед. Ма блогер ТЖ, ман аз ошхонаро тамошо дорам. Маълимҳо, навбати ошхона тамом шуда буд, яъне аз оилаи тоҷик дар Москваро тамошо кунед, хуб мешавад. Барои динаву имрӯзу фардо аз оилаи тоҷик дар Москва аст навбатшон. Оилаи тоҷик дигарҳоя монед, дӯстон, ман ҳамаро бо ду телефон монда будам. Бале, ягона шахсе ҳаст, ки, дӯстон, дар ҳамин ҷа бугум, 16 нафар ҳузур доранд, ягона шахсе ҳаст, ки оилаи тоҷик дар Москва ҳар рӯз дар комментарияи Ютуб менавист, ки ман аз фалон кас тамошо кардам, пага навбати ки аст, аз фалон кас тамошо кардам, пага навбати ки аст. Яъне бисёр диққат медодам барои тамошои ё барои навбатшон, навбати дигарон масалан. Ва хоҳиш мекунем, инҳо ки аз шуморо тамошо карданд, касоне ки ҳамин ҷа ҳастанд, дар ҳамон листи поддержка буданд, ва аз хоҳар оила ё ки апа оилаи тоҷика низ тамошо кунед ва мо тамошо дорем. Мафтуна Темарам. Марьям: не, рӯзои якшанбе мешид, ман гиря мекардам, ки мактаб мерам, ҳозир дарс грез шида. Блекси Клуб 03, hello, welcome. Марьям, Марьям: соз, раҳмат, гаштем, номрои шуморо гирифта, суҳбати дӯстона карда гаштам, блогер. Хоб, Аҳмад Ясин: салому алайкум, хубӣ, ҳаматон хубен? Беҳтараш дар ягон канали машҳур реклама кунед каналтона. Вале ҳамонро фикр кардесем, чанд канали машҳурро хат кардем, ҷавобмо наметаҳанд. Каналҳои машҳур, ки аз 40-50 ҳазор зиёд доранд, ҷавоб наметаҳанд. Дар Инстаграмшон хат мекунӣ, ҷавоб наметаҳанд. Ва метавонем, ки скриншот кунем, ягон видео дар монамшон, ки ина каналҳое ки, мисол гап, даъво мекунанд, ки ҳамдигарро бояд дастгирӣ кунем, хатшон мекунем, ҷавоб наметаҳанд. Хоб, оилаҷон, имшаб мемонад оилаи тоҷика. Ман блогер, хоҳарҷон, сози нозанин 40 дарси арабӣ. Бале, Клуб нозанин. When does class start? Киҷо шуд? Клуб 03, гуфтестем, ки дарс кай сар мешавад? Ростӣ, дарс номаълум аст, ягон программае нагуфтестем, ки дарсҳоро шурӯъ кунем. Шояд мушкила дар программа нест, мушкила шояд дар, намедонам, дар чие. Ростӣ, гуфтанд аввал, ки дар программа, программаро алиш кардем, нашуд. Гуфтанд, дар интернет, интернетро алиш кардем, 20 гигабайта гирифтем ва боз 4,5 ҷия чия онтаре гирифтем, вайшам нашуд. Гуфтанд, дар телефона, телефон алиш кардем, ба телефони ҳамсарам эфир кардам, ба вайам нашуд. Дигар ҳозир намедонам, айб дар чи аст. Мегӯянд, айб дар канал, охи ина дар канал шидеста ина. Яъне масалан, ҳозир ҳамин эфир аз даруни Ютуб худшай дар канали Дунёи забонҳо, аммо ин барои беруна фақат съёмка кардан, барои дуруни компютера неста. Мо дар як барномае дар ки даруни компютера нишон медиҳад. Марьям: ҳа, соз, танбал шудам. Дарси нав аст, бале. Оилаи тоҷик, марам раҳмат, хоҳарҷон, ман боз ба телефон монда будам, хоҳарҷон. Мафтуна чизе навиштан, кор кардан. Ман блогер, ман ба панҷта мемонам, зиқ нашаҷонам. Дарси арабӣ 100 обуначӣ шава, сарш мекунем, иншоалло, дарсҳоро дастгирӣ кунем. Хоб, ина касоне ки мехоҳанд дарси арабӣ омӯзанд, ба канали дарси арабӣ метавонанд пайваст шаванд. Агар эфир кунем, ба филм хубтар мешавад, ки дарси арабӣ. Барои ман аз таҷрибаи худам мегӯм, яъне масалан, баъзе видеое ки мепартоем, шояд ки 50 тамошобин ҷамъ мешавад, аммо эфирода, мисол гап, ки дар вақти эфир 100-та, дар ғайр аз эфир бо то 150, 200-тара меравам. Масалан, аз рӯи ҳам тамошобин, аз рӯи ҳам соатотон эфир хубтар аст. Студия, Ҳокимҷон. Бародар Ҳокимҷон, хуш омадед. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Ман блогер ТЖ. Марьям, ҳозир камен мон монам номерома. Лекси ака, акаи овораи нуҳум километр мегӯянд, ки реклама нагуфтемаш ва ё дар сообщество танҳо мемонанд ва ё охи, мисол гап, каналшон ба филм ки 1500 ё 2000 дора обуначи, ҳамихе нест, 1500-2000. Ин 1500-2000 дар чанд канал реклама кардагӣ. Мо дар каналҳои дар, масалан, аз 40-50 ҳазор боло боша, ки мисол гап, аз 1000 нафар агар як нафар биёяд, аз 50 нафар, мисол гап, панҷ одам шояд биёяд ё аз 50 000 шояд 50 одам биёяд. Хоб, студия Ҳокимҷон, нуҳум лайк бобогӣ, ташаккури зиёд. Боз Мафтуна чизе навиштам, кур кардам. Хоб, дарси араби блек блекиро мегӯяд. Ман блогер ТЖ, охир панҷта дорум. Мафтуна, блек lessons doesn't starting, ки Black Sea doesn't start мешавад. Doesn't start, агар ҳозира дар назар дошта бошед, ки starting not, isn't, yeah, isn't start, isn't starting мешавад. Is not starting, is not starting, lessons is not starting, масалан. Ё агар ба шакли ҷамъ истифода кунем, масалан, lessons aren't starting, яъне то ҳол шурӯъ нашудааст. Мафтуна ТВ соз, панҷ тел дорум. Марьям, майлаш мемонам. Умми Оиша, салому алайкум ба ҳаматон, устод, созен иншоалло. Ва алайкум ассалом, шукри Худо, шумо созен, Умми Оиша? Клуб новусе, understand, understand, understandable. Блек Си, апаи Мафтуна, созен, хубе? Мафтуна Блек, шукр, соз, раҳмат, шумо созен? Мафтуна, хоб, алайкум салом. Марьям, муаллим, ман ҳамашонро дастгирӣ мекунам, видеоҳошонро бо класс тамошо мекунам ва иё маро чӣ хел дастгирӣ кунанд, чӣ хел маро шод кунанд? Ман ҳамашонро шод мекунам ё не мара? Хуб, дар ҳамон комментариҳо шумо бинависед, ки масалан, мо шуморо дастгирӣ дорем, тамошо дорем, шумо моро фаромӯш накунед, масалан, ё ки меҳмон шавем. Блекси, апаи Мафтуна, дар комментарияи ман лайк монед. Дар конкурси мюзикл ТЖ Аҳмад Ясин як программаи гизалат мекоҳам. Тамом, окей, гуфти турко, ки bekliyorum, яъне мунтазир мешем, ку ягон программаи хуб боша. Агар ягон программаи соз, ки шурӯъ кунем дарсора. Блекси, дарси арабӣ нафаҳмидам. Мафтуна, майли. Мама блогер, муаллим, дар компютер як программа мегӯм, скачать кунед, ба ҳамун компютер эфир кунед, мешавад? Телтона дар пештон монед, гапҳоро хонед, намешавад? Мешава, мешава. Кадом программае бошад, ки ҳамин дуруни компютерро нишон медиҳад, китоба, масалан, нишон медиҳад, комментарро мешавад, ки ай телефон хонам, ягон ишколе нест. Лекси, раҳмат, апаҷон. Мафтуна, Маҳваш, салом. Ва алайкум салом, хуш омадед, Маҳвашҷон. Семья ТЖ, Блекси, шумо канал доред? Маҳвашҷон, 11-ум лайк. Маҳваш, дар амони Аллоҳ бошед, дӯстон, саломат бошед. Ташаккур барои лайктон ва барои омадантон. Марьям, ман канал надорам. Баъд ҳамон касоне, ки смайли мондагиянд, хоҳиш, аз ҳамон болои боло то охира як назар кунед. Агар заҳмат нашавад, смайликотонро кур кунед. Барои беинам мушкила дорем, дар намедонам, канал аст ё дар чи аст. Хоб, боз як мушкила болои мушкила зам нашавад. Умеоша, алҳамдулилла, сол, устод, подписчикем, омадаем барои дастгирӣ. Саломат бошед, ташаккури зиёд барои омадантон. It will be good to speak English in class. Okay, in future, okay, we will start speak English. Мафтуна Black, Black London, 12 лайк. Black Sea, не, апаи Семья ТЖ, падарам. Иҷоза намедиҳад, вале майда семияти ҷафа, бародар. Хоб, хеле дӯстони азиз, мақсад аз эфир кушодан ин буд, ки гуфтем, ку эфир чӣ хел рафтистааст дар Ютуб ё ки эфири санҷишӣ бигем. Дар инҷа шумо чанд кас вуҷ вуҷ навиштем, ман номи эфира аҳамият надодам. Номи эфир вуҷ вуҷ, маъзарат зиёд, ина чӣ хел шуда, ина вж вж чӣ маънишо, чӣ навиштемш, хелам ростӣ намедонам. Ира номаш алиш кардам, номи эфири санҷишӣ навиштани будем, хеле омада. Лекси, раҳмат, апаи Мафтуна. Мариям, канали арабӣ чӣ ном дошта? Бале, номаш ҳамон хел, дарси арабӣ. Гиҷо шид? Ҳозир кумо бинам, номаш болотар гашт. Дарси арабӣ номи каналшон, дарси арабӣ. Се подписчик доштани, як видео, яъне чун гуфтан, ки нав шурӯъ кардагим ва барошон муваффақият орзу мекунем. Кӯшиш кунем, ҳар рӯз ё ки дар як ҳафта ду бор, се бор видео партоен ё ки ақаллан як рӯз пас эфир кунем. Яъне аз ҳамин ду кор як кора бикунем, то ки барои ҷалб намудани мардум хуб аст. Аммо кушоен, масалан, дар 2 ҳафта, 3 ҳафта як бор партоен, он қадар хубӣ надорад, фикр мекунам. Хуб, ин ихтиёри шумо аст, яъне чӣ хел кортонро пеш мебаред. Фақат як тавсия бародарона барои пешравитон. Мафтуна ТВ, ҳеҷ гап не, Блек додар. Блекси, ман ҳамаро дастгирӣ мекунам, дар инҷа намегӯм, не ки Худои таоло медонад. Ташаккури зиёд, Блекси, саломат бошед. Мафтуна ТВ, моро ҳамура гуфтем, устод, ваҷ дарси нав бошад. Манам нав дидам, бешӯхӣ. Шояд дар вақти навиштан аҳамият надодам, чӣ хел навиштемш, ки шояд ҳамчун барои ҳамин хел санҷиш номша навиштем. Гуфтем, мешава, намешава, ки аллакай эфир шид, рафт, ҳамин хел дигар натонистем номша тағйир дода. Маъзарати зиёд, Лекси, ман ҳамаро хоб. Аҳмад Ясин, дастархон зебо, беҳтарин канал, лекин медонем, апа, музикаҳои видеотон авторскиянд, авторский мегӯянд. Хоб, дастархон зебо, онҷа бошад, хушон ҷавоб диҳанд. Семетаҷи, раҳмат, бародар Лекси, Худо аз шумо розӣ бошад. Семетаҷи гуфтисем. Мафтуна ТВ, ма як рӯз эфир кардам, 20 кас омад, ключ гуфта талхамо кафонданд, метарсам дигар эфир. Whether it will be a lesson tonight or not, I don't know, I don't know now. Яъне алҳол намедонем, чунки дидесен, гуфтем, ку чанд бор зикр кардем, бо такрор накунем. Ҳозираш маълум нест, ки дарс мешава ё намешава. То агар ягон барномаи дигар биёем, агар хуб, шояд ки бишава, агар наёем, хуб, дигар вазъияти мо ҳамин хел аст. Блекси, апаи семья, як конкурса иштирок кардам, дар ҳамон ҷо гуфтам, ки лайк монед дар канали Musical TG TJ киҷо шуд? Мафтуна ТВ, марам ҳамаро тамошо мекунам, дастгирӣ мекунам, саломат бошед. Ташаккури зиёд. Ма блогер ТЖ, ҳозир ман программаро рӯӣ мекунам дар компютер, санҷе. Хуб, беҳтар программаи OBS боша, ки ро санҷидемш, OSB ё ки OBS. Ҳозир ман бинам, бурам программаро чӣ. OBS, OBS, OBS. Хуб, англиси хати бихонемш, OBS, OBS, OBS боша, санҷидемш, вай нашуд. Бовар чанд программаро санҷидем. OBS санҷидем, хоб, Stream Labs OBS санҷидем, ҳозир айни ҳол ҳамино дар экран вуҷуд доранд. Live Webcam ира санҷидем, FreeCam 8 ира санҷидем. Хоб, чанд барномаи дига буд, ки бояша бо кур кардем. Яъне ҳам барномаҳои компютериро санҷидастем, ҳам барномаҳои Телефониро. Хоб, Black Club 03 today don't lessons. Сенат ТЖ, майли, бародарҷон, ҳозир маҷон мемонам. Лекси Мафтуна Блек, дар конкурс муваффақият ба шумо. Дастархон Аҳмад, медонам, музикаи ман авторский надорад, ман чанд каса пурсидам. Мафтуна ТВ, хай, нағз каса. Ташаккури зиёд, ки Мафтуна бону, барои дастгирӣ. Хушомадед. Клуб 003 will be in the shelter of Allah. Thank you, Club 003 Black Sea. Апай Синатиҷи, мара бародар нагиҳам мешавад. Ман дастархон зебо, раҳмат барои суханҳои хуб. Аҳмад блогер ТЖ, бале, ҳам программаи гуфтагитона, ҳам программаи гуфтагӣ, бале, вая санҷидам, вай нашуд. Семья ТЖ, лекси, вая санҷидам, ки ман блогер ТЖ санҷидам, нашуд. Намедонам, ростӣ, мушкил дар чие. Мушкил фикр намекунам, ки дар интернет бошад, ба хотире ки, яъне, каналҳои Тоҷикистонро прямой тамошо мекунем, яъне через интернет. Масалан, вай агар интернет заиф боша, вайо часпида часпида чӣ мекунад. Каналҳои Тоҷикистонро тамошо мекунем: Ҷаҳоннамо, Канали Якум, Сафина. Боз Ютубда, масалан, видеоҳои каналҳои, масалан, дастгирӣ мекардагиро дастгирӣ мекунем. Боз аз телефон видео мемонем. Яъне ман худам, компютер, оилам, яъне чанд телефон, компютер, ҳаматарафа. Гуфти ҳамон гапҳои тоҷикӣ, миҷаш намепарад, яъне ягон бор намечаспа, мерава. Аз ин фаҳмида, ки интернет хуб рафтест, хубай, аммо намедонам, мушкил дар программаҳо набояд, дар программаҳо ҳамаш дар бошад. Агар дар як дадата боша, хуб. Ростӣ, намедонем, мушкил дар чӣ аст. Лексия, ака, манам номи эфиртона дидам, фикр кардам, ки дарси нав аст. Бахшиш барои ном, ура ҳам хе навиштем аз рӯи ҳами клавиатура, хе дастам рафт, кадом ҳарфе дар пеш омад, навиштам. Хе барои санҷиш ку мечаспа, намечаспа, яъне мегира эфир, намегира, ки аллакай часпид, яъне гирифт, қабул кард эфира. Масалан, дигарам хе даромадан, суҳбата сар кардан, дигар мо суҳбата сар кардем. Ман блогер ТЖ, як ҳамсоямон ҳозир пурсидам, 110 000 подписчик дорад. Пурсидам, ҳамун программаро ма дар роҳӣ кардан. Маълем, фаҳмо, манам Ютуб хеле кофтам, ҳамун программа нишон додам, ки ҳамира эфир кунем, мешава, нашидеста. Ҳеч хеле аз рӯи чиам мешида боша, масалан, жалоб дошта боша, агар канал, масалан, жалоб дошта боша. Барои ки як жалоб омодагиай дар як видео, ки вай видео эфир нест, видеои даруни компютер худшай. Гуфтагие, ки аз соати, масалан, 7:45, минути 7:45 то 8:16 авторский омадаги, яъне жалоб омадаги. Вақте ҳамун минута нигаҳ мекунам, алфавити забони англисиро хондистам, яъне A B C D. Шояд ҳамин талаффуз кардани ҳамин A B C D дар кадом видеои дигар монанд омадагия, жалоб омадагия. Гирифтам ва кур кардам. Баъди куркунӣ не, ки ҳоли насанҷидам Мобизена. Агар Мобизена бисанҷем, кӯя ки бишавад, значит, мушкила дар ҳамун жалоб будааст. Яке ҳоли аниқ нест, ки мушкил куҷа. Аҳмад Юсин, фаҳмо, дастархони зебо, фикр кардам, наёфтед. Бе авторский музыка гуфтам, як сайтонтиам музикаҳои бе авторский ҳаст, барои монтаж бе автор бошад, хуб. Муваффақият ба шумо. Беҳтарин мешавад, ки Аҳмад Юсин ҳамун сайт чароӣ кунад, ки мо ҳам баъзе видеомоно, масалан, музыка мемонем, мусиқии ором, масалан, мусиқии хеле дангар дангар не, масалан, овози най аст, овози, масалан, шаршараи об аст, ягон овозе, ки дар ҳамон видеоҳомон баъзе вақт эҳтиёҷ дорем, мемонем. Раҳмат, апаи Мафтуна. Не ки мо ҳам шанс надорам, ягон бор ай хатари конкурс бурд накардам. Дастархони раҳмат барои дастгирӣ, акаи Аҳмад. Надорам, ман блогер, муаллим. Ҳози ҳози ма Ҳаваям пурсам, ку агар реклама кунам, мегум ша куна, неким не бага, ҳечи гуфта наметавонам. Маъле, мепурсам барои хубиҳотон, сарма хам мекунам дар пешон. Не, сартон хам накунед, ки ба блогер ТЖ и мисол меяд, ки ҳамаш як вақтинчанд, як вақти муайянанд. Ҳамин 200 чанд подписчик ки мо дорем, мисол гап, шояд дар як 3 моҳ будуш кунем, баъдан кушода мешавад, иншоалло, мерава, пеш мерем. Аммо барои 2-3 моҳ шидаи мо ё барои чизи мо худтона чӣ накунем. Хуб, агар ягон шиноси наздиктон бошад, ягон, мисол гап, ки гуфта бутонем, рад накунад, хуб, ишколе надорад. Ки агар ягон чӣ боша, ягон шиноси наздик набошад, худтона саргардон накунем. Синьор лайк мондам, такси дастархона боша, бигӯям, ака Аҳмад, охир рӯитон мекунам. Синьор, салом, Зебоҷон, созед, хубе? Ман блоги ТЖ не мегум, шиноси наздик, аммо гапам бигира, фаҳмо. Хоб, майлаш, агар гирифт, хуб, нагирифт, ҳеҷ гап надорад. То имрӯз бисёре эфирҳоро дидем, ки бисёре видеоро дидем, ки менависанд, ки мо бояд тоҷиким, ҳамдигарро дастгирӣ кунем, мо бояд хел кунем, хел кунем, дастгири ҳамдигар бошем. Аммо вақте хатшон мекунем, мутаассифона, баъзеш хата мебинанд, ҷавоб наметиҳанд, баъзеш тамоман ҷавоб наметиҳанд, ҳайфин дидан успестанд. Намедонем, ё ки серкоранд, акмол дар дараҷаи ва ё нарасидем, ки қадар подписчики зиёд дошта бошем, ё серкоранд, ҷавоб наметиҳанд, ё ин ки вақт надоранд, ё ягон сабаби дигар доштагист. Шояд як сабабе дорад, ки мо сабаб намедонем. Ваалайкум салом, афаҷон Семия, худоро шукр, соз, шумо чӣ ҳол доред, афаҷон? Ма блогер ТЖ хубиро дастархона, ма блогер ТЖ не мегум, шиносем наздик хобирхони Блекси. Ака, барада ТЖра нагуфтед, ҳаму бисёр одаморо реклама мекунад, лекин намедонам, ки ба пул мекунад ё бепул. Бародар ТЖ не, ростӣ нагуфтам, ростӣ нагуфтам. Я Блекси, раҳмат, акаи Семия ТЖ, шиносон мебинам. Семия ТЖ, шукри Аллоҳ, Зебоҷон, соз, тинҷ, раҳмат. Ман блогер ТЖ маълим, ҳамин баронда нависем, чӣ баронда нависем дар месседж, бачаи хуб, маълим барада барон кия, барон, барон, баронда нависем, барон кия? Рост намешиносам барона. Ҳамон бародара гоҳ гоҳ баъзе видеои шухша тамошо мекардам, мегӯяд, дар хонатон барои қанди свет шингом аскай чи, хеле баъзе гапҳои қизиқ мегӯяд, барои ханда тамошо мекардам. ТЖ иншоалло буд мекунед. Тавозуни ҳақиқат, дар чӣ кору бори, бародар админ? Дар кору бори программаковӣ. Ягон программа наёфтем, ки корро сар кунем, ягон программа нашидеста, ростӣ. Хоб, ман блоги ТЖ, Авлод Медиа каналшон қати Абдурозиқ ако. Фаҳмо, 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 нафаҳмидам. Барон, барон, фаҳмо. Вай чанд пулӣ мекунад реклама? Ютуб канал дорад, чанд ҳазор дорад ютуб каналаш, чанд сумӣ мекунад? Гап дар сумаш, ки ягон арзонтар боша, кунем, набоша, мо акм қасаросиём нестем, ростӣ, майда майда рафтан мегирем. Аҳмад Ёсин, Инстаграм ё майл дорем, сайта рӯй кунам? Кира гуфтесин? Агар моро дар назар дошта бошен, Аҳмад Ёсин, инстаграми мо Дунёи забонҳо, дунё.забонҳо, ҳамин хел нависем, мебурад, дар он ҷо рӯиш кунем, хеле хушҳол мешем. Тавозуни ҳақиқат, фаҳмо, инам хеле бародар. Тавозуни ҳақиқат, дастархони зебо ман ёфт, дастархони ба шумо зан ё ки мард, Аҳмад? Аҳмад кишид, зан мешавад. Хоб, лекси апай, дастархон зебо, сӯзем, хубем. Марьям Абдулманонова, ман ёфтам канали забони арабӣ. Ёфтенаша? Хоб, Аҳмад Ёсин, барон барон намешава, барон намеша. Хоб, хайр, номошонро нагирем, хуб мешава, яъне кӣ мешава, кӣ намешава, чунки намехоҳем мисли баъзе эфирҳое, ки гузашт дирӯзу, дирӯз буд ё парирӯз буд, номи ягон каса гирифтан намехоҳем, ягон каса танқид карданам намехоҳем. Хоб, ӯ пеши Ютуб, ӯ бачат хуб апасаш чи смша, намедонам, ё ӯ пеши Ютуб, ё бачат хуб ака, нафаҳмидам гаптона. Дастархон зебо, худоро шукр, соз, шумо чӣ ҳол доред, акай Блекси? Ман блогер, ман ҳамин рӯз эфираш медаром, менависам баронда. Хуб, майлиш, хуб, ҳамин чанд пул реклама мекунад, чӣ хел реклама мекунад, чанд бор мемонад, чанд подписчик дорад. Масалан, агар 2-се ҳазорӣ бошад, хуб, 2-се ҳазорӣ чанд касе реклама мекунад? Мо дар ягон кас аз 50-100 ҳазор зиёд бошад каналаш. Хоб, Марьям Абудонова, чӣ хел дарс мешида бошад, кӣ медонад, буда ҳамин хел эфир қатъӣ ёд медода бошад ё видео мепартояд. Барои ёдгирон маълумоти пурра мехоҳам, ки медонад, фаҳмонад. Ба ҳамин хотир ман гуфтам, ки дарси арабиро гуфта будем, ки барои мардум пешниҳод кунем, ки шумо ба шакли эфир пешниҳод мекунед, ба шакли видео. Ба фикри ман бошад, вай гуфтанд, ки то 100 подписчика ҷамъ кардана шояд видео партоянд, яъне гуфтам, дастгирӣ кунем, то 100 подписчик ҷамъ шуда. Ӯ қариб 300 000 подписчик дорад. О, беҳтарин. Марьям Абдуманонова, бале, ёфтам, як коммент мондагӣ дар хони зебо, аз ҳамон баъд шинохтам, баъд обуна шудам. Фаҳмо. Хоб, дӯстони гиромӣ, эфири санҷишӣ буд. Ҳарфҳоро ҳамин хел арзаш навистем, вуҷ-вуҷ омада. Гуфтем, ки 5 дақиқа мешава, мекашемш, ки 47 дақиқа шуд. Бинобар ин хуб мешавад, ки поёнаш хотима бахшем эфири имрӯзаро, вақтҳои шуморо нагирем. Лекси апай, дастархон зебо, шукри худо, созе. Ба ҳамин хотир мегӯем, вақтҳои шуморо нагирем, дӯстони гиромӣ. Эфири санҷишӣ буд. Чӣ хеле ки вуҷ-вуҷ рафтай, маъзарати зиёд. Вақти эфир ба филм номаш алиш карда намешавад. Эфирро тамом кунем, баъдан номаш алиш мекунем. Эфир мешуд, боз зур мешуд, завқи ёд гирифтан дорам ман. Бале, ба филм эфир хубтар, эфир хубтар аст. Ман блогер теҷи, муаллим, суҳбатам хуб аст. Бале, бале, суҳбатам хуб аст, аммо яъне вақтотонро мегӯям, нагирем. Ба ҳамон хотир, агар моро бигӯед, вақт дорем. Ман блогер теҷи, соз кардем, вуҷ-вуҷ мондем. Ба ростӣ, ман ҳами шояд бовар накунам баъзеҳо, ҳами клавиатура ҳам ки дастма бурдум, ҳами бигем, ки ангуштон зер кардам, кадом ҳарфе пеш омад, ҳам навиштам, ҳатто нигаҳаш накардам, ки ҳамун вуҷ-вуҷ омадааст. Баъдан вақте дар комментария ҳатто вуҷ-вуҷ менависам, ман намефаҳмам, ки вуҷ-вуҷ яъне чӣ маъне дорад. Нав аз яъне чанд дақиқа пеш аз канали турким даромадам, дидам, ки номаш вуҷ-вуҷ омада. Хай, ба гуфти шумо ям хубае, ки мардум алахон шудан, ку вуҷбуд чӣ боша, вуҷбуд чӣ боша, ку бурем, чӣ гапа. Ма блогер ТЖ, мо бекор, мо бекор, хуҷа дастархон зебо, ханда. Хоб, ташаккури зиёд барои ҳаматон, барои иштироктон, барои дастгиритон. Марьям Абдуманонова, Абдуманонова, ин номи асри 21 аст, маълим. Баген вуҷвуҷ, тараққиёт ба пеш. Ман ҳозир менависам чизе, ки бигӯям, муаллим. Майли, хоб, майлаш, ба ҳазур. Хоб, дигар эфира қатъ кунем, а эфира қатъ кунем, эфири санҷишӣ бахшад. Овози эфири санҷишӣ вуҷвуҷа қатъ кунем. Аҳмад Ёсин, як минут, бародар, бифармоед. Блогер ТЖ, дар паноҳи Худо. Лекси муаллим жалоба ша дошта бошад, ҳамон видеоро удалить кунед. Ҳамун жалоба ша кур кардема. Хуб, ҳозир медонам, видеошам кур мекунам, ку чӣ мегабо, як видеоро комилан кур мекунем. Дарси якум аст, дарси якум хел аст, ки дарси якума нафаҳмем, дигима намефаҳмем. Хоб, куруш мекунем. Бо касе ки савол карда, мегем: бира, аз эфири фалон эфир гӯш кун, мефаҳмиш. Вай видеои тақрибан 10 дақиқа, 15 дақиқа хеле жалоба аст. Марьям Абдумаронова, ма блогер, ма блогер, ма коммент мемонам дар куҷо шуд, дар ҳозир. Аҳмад Ёсин, рақами телефон, номери Садои Умед барои реклама 2700, чи 270 000 обуначӣ доранд, реклама мекунад ҳама. Уқа ада ҳамон одам хунаш ба хотири обуначиёш. Хоб, ҳамин гапҳоро нагем, хуб мешавад, хоҳиш мекунам. Ки Ютуб масалан бисёр аст, ки баъзеҳо да баъзеҳо маъқул мешавад, баъзеҳо да баъзеҳо маъқул намешавад. Ба ҳамон хотир ташаккури зиёд барои кӯмактон. Кӯмак кардастем, нияти хайр дорем, кӯмак кардастем, ташаккури зиёд, аммо хеле гапро нагем, хубтар мешавад. Ака, видеоро удалить кунед, айсар партояш. Хуб, иншолло, ҳозир баъди ми эфир видеоро кур мекунам, видеоро кур мекунам, ку месанҷем, яке мешавад, мешавад, ку ай баҳри ҳамон як видео мегзанем, эфир бишавад, нашава, хайр, мунтазир местем, кае ки ҳазор шид. Хоб, дӯстони гиромӣ, дар ҳамин ҷа хайру хуш мекунем. Боз мебинем дар оянда. Оянда мақсад мо ки имрӯз аст, пага аст, кае ки шуд, эфир карда шуд, боз дар эфир ҳастем. Агар нашуд, хоб, дигар медонем. Сабаби эфир накарданмона. Муваффақу муайяду сарбаланд бошед, дар паноҳи Худо бошед. Лекси, майли, акаҷон, дар паноҳи Худо бошед. Заряди телефонам тайёр шуд. Хуб, ташаккури зиёд, ки Лекси, шумо низ дар паноҳи Худо бошед то эфири оянда, кадом рӯзе ки бошад. Хуб, дӯстон, эфира қатъ мекунем. Вы действительно хотите завершить трансляцию? Завершить.